дар шаҳри Турсунзода то истиқболи 30-солагии истиқлоли давлатӣ зиёда аз 382 иншоотҳои таъйиноташон гуногун сохта ба истифода дода мешавад. То имрӯз дар маркази шаҳр ва ҷамоатҳои деҳоти он 270 иншоотҳои ҳаётан муҳим мавриди истифодаи мардум қарор гирифтанд. Дар ҷамоати деҳоти Навободи шаҳри Турсунзода бошад 31 иншооти ҷашнӣ ба қайд гирифта шудааст, ки то имрӯз 22 тои он мавриди истифода қарор гирифт ва дар 9 иншоотҳои дигар корҳои сохтмонӣ муташаккилона идома дорад. Дар ҳамин радиф ҷамоати деҳоти Навободи шаҳри Турсунзода низ 31 адад иншоотҳои ҷашниро ба хотири 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақша гирифтанд ва то имрӯз 22 иншооти ҷашнӣ пурра ба истифода дода шудааст ва 9 адад иншооти боқимонда корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. дар ҷамоати деҳоти Пахтободи шаҳри Турсунзода бошад то 30-солагии истиқлоли давлатӣ 35 иншооти ҷашнӣ ба истифода дода мешавад, ки айни ҳол 20 он мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанд ва дар 15 иншооти дигар корҳои сохтмонӣ идома дорад. айни ҳол дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Пахтобод корҳои ободониву созандагӣ муташаккилона идома дорад. бахусус шинондани гулботаҳои ороишӣ, дарахтони сояфкан, сафолакпӯш намудани роҳуравҳо, рангубор намудани биноҳо аз қабили корҳои ободонӣ ба шумор меояд, ки бо маром идома дорад. имрӯзҳо корҳои ободониву созандагӣ дар дурдасттарин ҷамоатҳои деҳоти шаҳри Турсунзода идома дорад. сокинони ҷамоати деҳоти Работи шаҳри Турсунзода 30-солагии истиқлоли давлатиро бо дастовардҳои бузурги меҳнатӣ пешвоз мегиранд. то ин ҷониб дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Работ бахшида ба сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон 23 иншоотҳои ҷашнӣ ба нақша гирифта шуда буд, ки то ин ҷониб 19 тои он ба истифода дода шудааст. дар 4 тои боқимондаи он корҳои сохтмонӣ идома дорад. ҷиҳати сазовор пешвоз гирифтани 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Турсунзода дар тамоми иншоотҳои ба нақша гирифта шуда корҳои сохтмонӣ ҷараён дошта дар фурсати муайян бо сифати баланд ба истифода дода мешавад. Собирҷони Саид, суҳбати Муҳибулло, шаҳри Турсунзода, ҷаҳоннамо.